ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бо як бори дига бачаҳо ина граница гаштем. Мардум кани чӣ гуфтанӣ доранд? Мардум 100% рафт омадина дора шидор на комфорт машин. Акай бобоҷон зинда бошӣ. Раҳмат, ина видеото тамошо кардем, рафтем граница соқ саломат омадим. Ҳама бачаҳакам инҷа дар дари Макка омадина дар ҳақ монат дуо кун. Иншоалло ина соқ омадем. Бо ютубда мебинем иншоалло. Зинда саломат бошӣ. Ина акара бо шока кун. Чӣ омади ака? 100% рафтем. Ина бародар. Най худора шукр алҳамдулилла мо якум бора нест як мо мерам хатия бародарон меон дем сеюм борай алҳамдулилла нормали рафтем солом будем хайр шуд. Короче занг кунем бачаҳо. Брем сад боварнокам метонем ки занг бизанем брем бинем бе хиҷолат ҳамаш дар ҷоша иншоалло. Бачаҳо ҳаматон давом меояд намунам рафтем омадем. Бачаҳо хай аки як бор не чанд бор мо рафтем омадем. Ай ҳаматон як дархост. ҳамин пули додагитон дар розие? Инам ҳазур раҳмат. Штоби мо барака бинем. Ина саломат бошед.